салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародари азиз, хушомадед ба канали мо. дар навор имрӯза бародаро пайшанбозори кушонионай нархҳои боқоан бегаҳ дар соати 7:00 бо нархҳои говои ҷӯшон. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо лайкҳоро фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиш бародарам, лайкҳоро биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. мо баҳри шумо гиҷойро мегем, мо майда мерем та ба навор мегирем, иншоалло пешкаш шумо мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран видео имрӯзаи моро то охир тамошо кунем. як дона лайка фаромӯш накунед. вега соати 7:00 нархи гово ҷӯшо видео мешава иншоалло. ин бақара 6,500 сомонӣ мега. Оли ясола ишидагӣ аст ки небо? Ясола ду моҳай 6,500 сомониш мега. И бозор чанд чарафа? Бозорда 5,500 сомониш кам бародаро да ека дода гишт 6,500 сомониш мега. Ина бародаро акаҷон я чанд мегӯй? 6000 сомониш мега. И бозор чанд чика? саар қати бародаро 5000 шкан додагиш нест да 6000 сомониш мега. қайёш раҳмат калон тоғоҷон. акайра чанд мегӯй? салому алайкум. ира 10000 ака. ин бақара небешми чанд мегӯй? 7000. бозор яшмо? Да, бутуз. ҳардиша? ҳардиша якча? Ятша. 20000 арде. 10000 сомониш мега. бозорда мега 7000 шка айсан бародаро. ина и қайдигариша мега. Бардор бу. Дулан аби, дулан. Пешайка, брай, ахи пешайка. Ахи байка биҷура, бра. Ва ус ис шуайка. ина бародаро. тағой бақай сияхта чанд мегӯй? ира 8 миллион. ина бақара бародаро бақай сиях 8000 сомониш мега. И бозор ягон чикар? то чанда? 7,500 бозор кайс аст бародаро. дақиқа дода гиш нест. ин бақай гизала. ина бародаро. ина бародаро бақайёш. акаҷон я чанд мегӯй? ина бақайёша 6000 сомонӣ мега. бозор чанд чика? тамошо менам. бозор ягон чика? оли чика не? оли чика гинестам бародаро. раҳмат калон акаҷон. акайра чанд мегӯй? салому алайкум. чандш мегӯй? бақара бародаро 5,500 сомониш мега. И бозор ягон чика? 5300 сомониш кам бародаро. дақиқа додагиш нест. 5,500 сомониш мега. ина бародаро акам салом мега. ака салому алайкум. чандш мегӯй? 6,500 сомонӣ бақай калони соза 6,500 сомониш мега. И бозор ягон чикар акаҷон? чанд чикар? 6300 сомон бозор кайс аст бародаро. дақиқа додагиш нест. ина бародаро чандш мегӯй акайра? 9000 сомониш мега. бақара бо савдо меша. И бозор ягон чикар? то 7100 сомона кардаисанаш. дақиқа додагиш нест. и ясола боло ая? ясола боло ай? 9000 сомониш мега бародаро. қай калони соз. раҳмат калон ака. акаҷон чандш мегӯй? 6,500 сомониш мега. ба қай калони соз. и акам чандш кайса? 5900 сомони накайсанаш бародаро. мумкин дамиқа савдо шава бародаро. ба қора бини нарха навой ба қадар бозори кушонӣ. ин бародаро ин бақа савдо шид 8500. бақа нав савдо шид 8500 сомонӣ. 8500 сомонӣ савдо шид. 8500. бақа чандш мегӯй акайра?
اینا 8 نیم اکا 8 نه بگم 8 هزار سومونش که 72 کیسی 7200 سومونش که هستن برادر دقیقاً دقیقش نیست اینجا 7200 7300 که هستن جای میشیدگیش چند های؟ میشتگیش 7 نیم جای میشیدگیش برادر جای سودو جازش 7500 سومون باشه میگم میشه 7200 ندوده است